Ту ганда, ман ганда, ӯ ганда, вай ганда, ҳама ганда. Ҳастанд нафароне, ки ҳамин гуна аст: ин бад, вай бад. Нафаре рӯи сафар пеша мегирад, ба шаҳри дигар меравад. Пеш аз оне ки ворид бишавад, як нафарро вомехӯрад. Баъд мепурсад, ки: «Эй мард, мардуми ин шаҳр чӣ гуна ҳастанд?» Боша афташро туруш карда мегӯяд, ки ҳамаш бад ҳастанд, ҳамаш мардуми ганда ҳастанд. Хай, идома медиҳад. Дар роҳ нафари дигарро вомехӯрад, мепурсад, ки мардуми ин шаҳр чӣ гуна ҳастанд? Мегӯяд: «Хай, хуб ҳам дорад, бад ҳам дорад, 50 ба 50». Хай, идома медиҳад. Дар омади шаҳр нафари дигарро вомехӯрад, мепурсад, ки мардуми ин шаҳр чӣ гуна ҳастанд? Мегӯяд, ки ҳамаш гул ҳастанд, ҳамаш инсонҳои хуб ҳастанд, хоксор ҳастанд. Баъд ин мард хулоса мекунад, ки ҳамаш аз худи мо вобастагӣ дорад. Агар хуб бошем, хубҳо ҳама дар мо хуб аст, агар бад бошем, ин аст. Фаҳмидед? Худоҳофиз.